салом дӯстон, имрӯз мехоҳам дар бораи яке аз проблемаҳои нозуки дигаре, ки бисёртар дар мардҳо дида мешавад, ба шумо маълумот диҳам. Як чанд вақт пеш бошад, мо наворе тайёр карда будем дар бораи арақи таги бағал, бӯи таи бағал ё ин ки бӯи таи каш ва роҳҳои табобати он. Агар онро тамошо накарда бошед, дар шумо боло подсказка мемонем ё ин ки ссилкаашро дар комментариҳо мегузорем, дар омада бинед. Арақ кардани пойҳо ва бӯи бад доштани пойҳо дар вақтҳои охир бисёртар дида мешавад. ба фикрам бештар дар байни мардҳо чунин проблема зиёдтар аст, вале ҳаст ҳолатҳое, ки дар занҳо низ чунин проблема дида мешавад. Сабаби пайдоиши арақ ва бӯи бади пойҳо якчандтоянд. Якум ин риоя накардани гигиенаи пойҳо, яъне ҳар рӯз 2 маротиба пойҳоро нашустан. Дуюм истифода бурдани носкиҳое, ки дар таркибашон синтетика доранд ва ё ки сифаташон бад аст. Сеюм пойафзолҳое, ки танг аст ва ҳаворо намегузаронанд ва дар даруни он пойҳои шумо арақ мекунад. Ва ҳангоми арақ кардан афзоиши ҳар хел бактерияҳо зиёд мешавад ва бӯи пой арақи пойҳоро низ ба вуҷуд меоранд. Ва ниҳоят сабаби охирум ин грибковое поражение ё ин ки ба қавли дигар грибок. Вақте ки афзоиши грибок дар пойҳо зиёд мешавад, афзоиши дигар бактерияҳоро низ зиёд мекунад. Ин боиси он мегардад, ки дар пойи инсон бӯи бад пайдо шавад. Табобаташ бошад чӣ гуна аст? Ҳаст як намуд маҳсулот, шумо онро метавонед аз ҳамаи аптекаҳо дастрас кунед. Номаш темурова паста. Темурова паста хусусиятҳои зидди микробӣ антисептикӣ дорад. Намемонад, ки бактерияҳо дар пойи шумо афзоишашон зиёд шавад. Намегузорад, ки пойҳои шумо аз ҳад зиёд арақ кунад ва бӯи бадро бартараф мекунад. Чӣ тавр темурова пастаро истифода бурдан мумкин аст? Бегоҳ шумо бояд пойҳоятонро тоза шӯед, баъди шустан қоқ мекунед ва ҳамон пастаро ба пойҳоятон мешакед. Онро 5-10 дақиқа нигоҳ дошта, баъд онро мешӯед боз аз нав. Инро ҳатман бегоҳ кардан лозим аст. Курси табобаташ 5-6 рӯзро дар бар мегирад. Баъд аз ин бояд шумо 1 моҳ дам гиред ва боз аз нав ҳамин чизро такрор кунед. Ба ғайр аз ин, бояд шумо гигиенаи пойҳоро риоя кунед. Пойҳоятонро 2 маротиба дар як рӯз шӯед. Носкиҳое, ки сифаташон паст аст ё ин ки синтетика доранд дар таркибашон, истифода набаред. Пойафзолҳои озод ва кушод истифода баред, ки ҳаворо гузаронад. Ва ванночки барои пойҳоятон тайёр кунед. Ванночкиҳоро чӣ хел тайёр мекунанд? Бегоҳ дар як тазик оби гарм мегиред ва дар дарунаш камак намак мепартоед, яъне солёные ванночки. Дар даруни он пойҳоятонро 10-15 дақиқа нигоҳ медоред. Ё ин ки дар оби гарм 2 қошуқ сода меандозед. Дар он ҷо низ пойҳоятонро 10-15 дақиқа нигоҳ медоред. Ё ин ки аз ҳама дорухонаҳо шумо метавонед ромашка дастрас намуда ванночкаҳо бо ромашка тайёр кунед. Истифодаи он низ мисли дигар ванночкаҳо мебошад. Чунин ванночкаҳоро шумо метавонед ҳар рӯз ё ин ки як рӯз пас бегоҳ истифода баред. Чунин ванночкаҳо микроб ва бактерияҳое, ки дар тӯли рӯз дар пойҳои шумо ҷамъ мешаванд, бӯи бадро ба вуҷуд меоранд ва арақ мекунанд, он ҳамаи онҳоро нест карда мекушад ва бӯи бадро бартараф мекунад. Ё ин ки як намуд маҳсулоти дигар номаш формидрон. Ин намуд маҳсулот низ бӯи бади пойҳоро нест мекунад, арақи пойҳоро гум мекунад. Микроб, бактерияҳое, ки дар пойҳо ҷамъ мешавад, онҳоро нест мекунад. Агар ҳамаи ҳамин рекомендатсияҳоро шумо куллӣ иҷро кунед, шумо метавонед аз арақи пой ва бӯи бади пой шифо ёбед. Умедворам, ки навори имрӯза ба шумо писанд омад. Саломат бошед.